ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. имрӯза видеои мо як чанд хабарҳои нав пешкаши шумо гардонидан ва баъдан саволҳое ки ба мо равон кардагӣ буден ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд, ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. суроға дар рӯи экран. дастафка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. занг задани шумо дастгирии мо мебошад. аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. аввалин хабари мо оиди ҷарима кардан дар тӯи маъракаҳо, яъне ки айни ҳол дар давраи беморӣ риоя накардани қонуну қоидаҳои беморӣ оиди баргузор гардонидани тӯи арӯсиву домодӣ. мақомоти беҳдоштии вилояти Суғд қайд кард ки шуморае аз моликони тарабхонаҳои вилояти Суғд ҷарима таъин карда шуданд, яъне аз сабаби риоя накардани қонун ва қоидаҳои беморӣ. айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои тӯи арӯсиву домодӣ на зиёда аз 50 нафар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон иҷоза додагӣ ҳастанд ва имрӯзҳо ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки мо яъне шаҳрвандои тоҷик ин чиза на он қадар ба назар мегирем, яъне ки дар тӯи арӯсӣ ва домодиҳои мо шумо бисёре аз нафарон даъват карда мешавад ва мумкин ҳастанд ки ин сабаби паҳн шудани беморӣ гардад. ба ҳамин хотир қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати ин гуна шахсиятҳо, махсусан нисбати соҳибмулкҳои тарабхонаҳо ва махсусан нисбати шахсиятҳое ки тӯя баргузор мекунанд ҷаримаи маъмурӣ таъин мекунанд. ногуфта намонад ки қарори мазкур 20 июни соли 2020 аз ҷониби қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳоди шаҳрвандон карда шуд ки дар давраи беморӣ набояд зиёда аз 50 нафар дар тӯи арӯсӣ ва домодӣ иштирок кунанд. бародарони азиз, оиди баргузор гардонидани тӯи маъракаҳо, яъне ҷарима таъин кардани қонунгузорӣ, ҷарима ситонидан аз тарафи шаҳрвандон, ин ҳамаш баҳри пешгирӣ аз беморие ба фоидаи ҳар яки мо шумо бародарони азиз барои ҳамин ин чиза хуб ва дуруст дарк кунед. ба ногуфта намонад ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар ҷойҳои серодам, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ барои бениқоб гашту гузор кардан ҷаримаи маъмурӣ низ пешниҳод кардагӣ буд ба андозаи аз 116 сомон то 290 сомона ва ба шахсони мансабдор бошад ин ҷарима зиёдтара, яъне ки аз 5 нишондиҳанда то 10 нишондиҳандара дар бар мегирад, яъне ки 10 нишондиҳандаш баробар мешавад ба 600 сомон, 1 нишондиҳанда баробар мебошад ба 60 сомонӣ. инак мегзарем ба қисми хабари дуюм, оиди вайрон кардани бакорати як духтараки хурдсол. имрӯзҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин гуна амалҳои бадахлоқона зиёд шудааст. ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки таҷовуз ба номуси ноболиғон зиёд шудааст ва мо низ тарафдор ҳастем ки нисбати ин гуна шахсиятҳо қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои сахттарина пешбинӣ бигардонад. додгоҳи ноҳияи Сино Ҳайдароваро барои қасдан вайрон намудани бакорати ҷияни хурдсол ва ӯро бероҳа эълон карданаш дар ҷамъият ба 11 солу 6 моҳ равонаи зиндон кард. Ҳайдарова рӯзи 1 августи соли гузашта аз ҳузур надоштани дигар аъзоёни оила истифода бурда дар манзили истиқоматиашон як адад маҳсулоти полезии сабзиро гирифта ба ҳуҷраи хоби хурдсол даромада ба узви занонаи охирин сабзиро ворид кард. ба узвҳои таносул ва саломатиаш зарари вазнини ҷисмонӣ расонидааст, таъкид мешавад дар ахборот ва ҷаласа. инак ҳамин гуна бадахлоқое ки ҳамин кирдорора ба амал меёранду ба анҷом мерасад, мо тарафдорем ки қонунгузории ҷазои сахттаршон пешниҳод кунад ва нисбати ин гуна шахсиятҳо ҷазои сахттар дида шавад аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ки ин гуна палидҳову ин гуна шахсиятҳо, яъне ин гуна нафарони паст дигар ба ин кирдорҳо даст назананд. ахбороти навбатии мо оиди парвозҳо, яъне ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст парвозҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Дубай дар аввали оғози парвозҳо дар як ҳафтае як маротиба муқаррар гардидагӣ буд, вале аз сабаби талабот зиёд будан айни ҳол парвозҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Дубай ё ки аз Дубай ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар як ҳафта 4 маротибае ба анҷом мерасад
ва ногуфта намона ки агар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар куҷое ки марзҳои хича кушода мекунад ва парвозҳои хича барқарор мекунад ба уҷа шаҳрвандон талаботаш зиёд бошад, баъдан парвозҳо ба анҷом мерасанд. Мисол мегирем, агар айни ҳол ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳои мунтазам шуд ба Хитой кушода кунад, вале аз сабабе ки хоҳишмандон набошанд барои сафар кардан ба Хитой парвозҳо муқаррар намешаванд. Ба ҳамин хотир айни ҳол суҳбатҳо оиди кушодашавии парвозҳои доимӣ байни Хитой ва Федератсияи Россия идома ёфта ист ва интизори ҳамин хабари хуш мешавем ки иншааллоҳ рӯзҳои наздик ё ки моҳҳои наздик умедвор ҳастем ки парвозҳои мунтазам махсусан байни Тоҷикистон ва Федератсияи Россия кушода шавад. Бародарони азиз, як чизи дигар ман ба шумо камтарак мефаҳмонам, бо диққат гӯш кунед. Агар нафарҳое ки як ду рӯз се рӯза навори мара дидагӣ бошанд, оиди як самолёт мо камтар суҳбат кардем ва гуфтем ки самолёт дар ҳолати парвоз карданаш дар дохили об афтид ва мо дар ҳамон сурати самолёт сурати Тоҷикистона мондагӣ нестем. Самолётча чандин нафаро нависанд ки чи ба сурати самолёти тоҷикора монди ё ки дар дохили самолёт ягон нафар тоҷик буд ё ки не. Мо дар мавзӯи пештара дар видеои пештара қайд кардем, гуфтем ки ана ҳамон ҳавопаймо аз шаҳри Ҷакартаи Индонезия дар ҳолати парвоз ба дохили об меафтад, вале хушбахтона дар дохили вай ягон шаҳрванди тоҷик набуд, шаҳрванди рус ҳам набуд, балки шаҳрвандои дохилии ҳамон кишварҳои хориҷа хичон буданд. Ба ҳамин хотир бародарони азиз хоҳиш мекунем ки ҳар як чизе ки пешниҳоди шумо мегардонем бо диққат гӯш кунед, то ки хубтар бифаҳмед. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем ва он нафарҳое ки дар Инстаграм ба мо саволҳоро кардагиян ба саволҳои хичон ҷавоб нагирифтанд, узр мепурсам, чунки айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон мумкин шахсиятҳое қарор доранд, тамошо кардастанд, медонанд ки шабакаи иҷтимоии Инстаграм кор накардааст ва аз ҳамин хотир мо даромада ба саволҳои шумо сари вақт ҷавоб дода наметавонем. Иншааллоҳ барқарор кишед, бо ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем ва суҳбат мекунем. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Видеоҳои нав ва нави моро интизор бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои нав.